салом алейкум дӯстон ва ба ҳар як нафаре ки алҳол видеои моро тамошо карда истодааст. Дӯстон чӣ хеле ки ман шуморо ваъда додам ки якум видео мешавад дар бораи кушодани аккаунти YouTube, яъне ки канал кушодан. Ва ҳозир мо аккаунти YouTube чӣ хел мекушоем ки шумо битонед ба ин аккаунт ҳам дуромада ба компютер ва ҳам ба телефон. Агар шумо ба масалан баъзеҳо мекушоям ба Google Chrome ё ки ба дигар чизо, мутаассифона масалан аккаунтҳои ваё наметавонад дар компютер дуромада ва ин бисёр масалан хатогие ки ту вақте ҷамъ мекунӣ миллион подписчик, ту вақте телефон дорӣ дар дастат, ба ҳеҷ чиз аҳамият наметиҳӣ, уҷи аллакай масалан канали хита хела пеш мебарӣ ва подписчикта ҷамъ менӣ, мутаассифона дар компютер дуромада наметавонад ба ҳамин масалан аккаунтҳошон. Ва ҳозир мо через YouTube худаш ҳуй мекунем ва тамоми настройкаҳошам масалан мекунем. Ҳозираша ман аввал шуморо ёд метам чӣ хел аккаунта правилно ҳуй кардан ки дар YouTube масалан через компютерам дуромада битонед ва через телефонам. Ва ҳозир ман через запси экран чӣ хел масалан созад аккаунт. Танҳои дӯсто аккаунтаи баъзеҳо ҳамира мекушоянд, фикр мекунанд ки уже тамом аллакай мо канали YouTube сохтем. Не дӯсто, ин танҳо аккаунте мешавад ки шумо иҷозат доред ба ин аккаунт Google Chrome, Play Market ва карта якчанд ҳолатҳои ҳамин чизое аст ки масалан шумо да мепарса аккаунт ҳамвора истифода барои алҳол YouTube қича. Ба ҳамин хотир через YouTube ҳозир мо медорем масалан ҳуй мекунем ҳамира ки шумо дар компютерам дуромада битонед ба ҳамин сайтон. ва ҳозир мо через запси экран нишон медиҳем, шумо бо диққат тамошо кунед ва мо дар ки ҷое ки чӣ хел масалан кор мекунед, чира зер мекунед, ҳамаша оддӣ карда фаҳмондагиам шумода тамошо кунед ва боз дар давоми барнома суханронӣ мекунем. Мекушоем YouTube, яъне ки ба YouTube регистратсия кунед барое ки дар компютерам дуромада битонед. ва тарафи роста нигоҳ мекунед, яъне ки гирдакай ҳамунҷа зер мекунед ва агар шумо ягон электронии поша дошта бошед мебурора, агар надошта бошед инҷа плюс мебурора. ва шумо дошта бошед стрелка мекунед, инҷа мебурора знаки плюса зер мекунед ва инҷа агар телефонтон парол монда бошад пароли худтон мепурсад, ин дар ҳама намебурора. ва ҳамин хел дагдуз камера ва поёнда созад аккаунт мечиқед для себя. баъдан мечиқед дале, яъне ки инҷа номи каналтонро менависед, ягон чиз придумад мекунед каналтон ба номи чие ва мо менависем канал сохтан. бо шумо ҳам хел нанависед, яъне ки шумо номи каналтон чизе аст бинависед ва инҷа чизеро моди нависем, мо метавонем ки айдру вақти изменит кардан изменит чикунед ва зер мекунед дале, бо инҷа рӯз, моҳ, соли таваллуд ва пол мепурса. пур мекунем мира ва бо дӯстон метавонем ки айдру бо